ҷавонону наврасонро бештар ба варзиш ҷалб намоянд. иншооти нави варзишӣ дар масоҳати 885 метри мураббаъ бо назардошти шароити зарурӣ ва мутобиқ ба талаботи варзишиву солимгардонӣ сохта шудааст. дар ин қасри варзиш 10 ҳуҷра аз ҷумла ҳуҷраҳои либосивазкунӣ, санитарӣ ва утоқҳои корӣ ҷой дода шуда, барои тамошои мусобиқаҳои варзишӣ ба 300 нафар ҷойи нишаст муҳайё карда шудааст. Дастбарварони мо сол ба сол аз мусобиқаҳои ҷумҳурию вилоятӣ сол ба сол дастовардҳои зиёд кардааст ва аз он ҷумла худи дар 11 моҳи соли 2022 зиёда аз 167 медал аз мусобиқаҳои ҷумҳурию вилоятӣ, аз он ҷумла аз чемпионати ҷаҳон оид ба намуди дошти камарбандӣ 2 нафар дастбарвари мо бародарон Қурбонов Кароматулло ва Қурбонов Муҳаммад Салмон ҷойҳои дуюми сеюмро интихоб карданд. маврид ба зикрати қасри варзишии паҳлавонони саудӣ асосан барои намудҳои гӯштин, карате ва гимнастика пешбинӣ гардида, дар баробари писарон, духтарон низ ба машқу тамрин фаро гирифта мешаванд. бо бунёди ин иншооти замонавӣ намудҳои гуногуни варзиш дар ноҳияи Деваштиш рушд мекунад. боши хурсанд аст ки дар ноҳияи мо ноҳияи Деваштиш варзишгоҳи қасри боҳашамат сохта шуд. ин ҳамаш бо роҳбарии пешвои миллат ҷаноби олӣ муҳтарам Имоми Раҳмон мо мураббиён дар оянда ҳаракат мекунем ки кӯчкинрои пурқувват тарбия намуда обрӯи эътибори ноҳияmoya баланд мебарбарем. қасри варзишии паҳлавонони саудӣ дорои шароити муосир буда, дар баробари муҷаҳҳаз намудани иншоот бо гилеми махсуси варзишӣ аз ҷониби кумитаи кор бо ҷавонон ва варзиши назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон 40 нафар варзишгар бо либоси варзишӣ таъмин карда шуданд. давоми солҳои охир дар доираи сиёсати давлатии ҷавонон бо дастгирии пешвои муаззами миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар вилояти Суғд садҳо иншооти варзишии ҷавобгӯ ба талаботи замон бунёд гардида, барои ҷалби наврасони ҷавонон ба варзиш замина фароҳам оварда шуд.